Чӣ хеле ки гуфтем, ин Аватар аст. Аватар ҳам баста аст ва меравем. Ана инаш Гигант аст. Имсол мебинем, ҳар як дона мекунад, ки чини тухм. Ҳамин Гигант, худо хоҳад, имсол нишон метиҳам ба шумо. Инаш пайванд Ред Глоб аст, бастагӣ. Хай, мебинем, Ред Глобаш чӣ хел мешавад. Ан ин пайванде, ки ман як 3 рӯз пеш кардам, акун намедонам, чӣ мешавад. Хай, кани бинем, агар гирад, кушода шавад, ба шумо нишон метиҳам. Инам аз насиб мебинем. Мо кардем, акун он тарафашро ба худо месупорем. Ин мегирифтагӣ бар ин аст, буғузак шуда истодааст. Ин дарахти ангури Преображение буд, Преображение буд. Преображение ба мо маъқул нашуд. Ана ин талдун аст, бастагӣ. Омҷа талдунаш чӣ буданаша имсол нишон метиҳам ба шумо. Ана инҷа кишмиши Афсона аст. Ана онҷа имсол анамин дар се навдае, ки ман мондам, дароз дароз, ҳатто чорта. Дар ҳамин чор навда ман имсол бояд бисёр бисёр кишмиши анамин кишмиши Афсонаро, калака, мана хушааш намоён аст, ба шумо бояд нишон диҳам. Хай, худо хоҳад, насиб бошад, ҳама ин мешавад. Инаш кишмиши Ленд Крузер аст, Ланд Крузер. Хай, бандат, мебинем, чӣ хел мешавад. Инаш кишмиши Пахтақанд аст. Мана хуша дорад. Ин Пахтақанда, гӯям, ки ба маззатарин ангури дунё, хато намекунам, чунки ин маззаи қандро дорад, карамел аст ку. Хурӯзак хӯрдагӣ бошед дар ҷавониятон, анамин дар идҳо, одамои калонро ман дар назар дорам, ҳозир дига хурӯзак нест. Ин ана ҳамон маззаро дорад, маззаи қандро дорад. Ин бениҳоят бениҳоят ба мазза мебошад. Ана баъд омадем ин, хай, ман гуфтам, инаш ҳамин вай аст, модари ҳамон Аватарҳое, ки дар Тоҷикистон рӯидагиянд. Ин ҳамин модарашон ана ҳамин аст. Аз Америка ҳамин омадагӣ буд дар 1000 доллар. Мана ана ҳамин модари Аватарҳо, Аватарҳои Тоҷикистоно модараш. Хай, худо хоҳад, ин соли оянда Аватар арзон мешавад. Акун дига 180 сум намешудагист, мешудаги 50 сум мешудагист, 60 сум мешудагист, худо хоҳад. Ана як ангури дигар нишон метиҳам ба шумо. Ангури, фикр мекунам, ки Оскар бошад. Мана бинеда, танаи баргош сафед сафед дорад. Ин хавотир нашавед шумо, ин ягон касал нест. Мана хушҳошо бинед, ҳар як навдада ду хуша, се хуша, чор хуша дорад то боло рафтагӣ. Мана болоро бинед, чанд хуша дорад: чор, панҷ, шаш хуша дорад. Ана ман инро, ҳама инро намемонам ангур кунад, ҳама ин ангурҳояшро меканам, навдаашро монам агар мумкин, чунки навда барои мо дар кор, соли оянда қаламча кунем, агар ангури нағз бошад, барои ниҳолашро ба фурӯш баровардан. Анаминро мо нигоҳбин мекунем. Мебиём як ангури дигар, кишмиши ин чӣ буд? Алиса в стране чудес. Ин набастааст имсол, не ки дар кӯча ман пайванд кардагиам, бояд бандад. Инам нашунамаш хуб аст, аз инам зиёд мекунем, худо хоҳад. Ҳамдиёрони азиз, мо ҳаракат кардем аз хориҷи кишвар бениҳоят ангурҳои беҳтаринро дастрас кунем, то ин ки дар Тоҷикистон ангурҳои беҳтарин зиёд шаванд, деҳқони мо пулдор шавад, мавиз кунанд, ангурҳои мавизӣ оварда. Хай, ҳамин хел корҳоро мо анҷом дода истодаем. Ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи Худо бошед, бо гурӯҳи Ангур ва боғ бошед.